дар ҳудуди Федератсияи Россия қарор дореду намедонед чӣ тавр ба Тоҷикистон молу колоб бифиристед? пас ин мушкили шуморо ширкати Фатҳулло Шарипов ҳал мекунад. ба рақамҳои 92 534 47 336 занг занед ва нақлиётҳои боркаш дар хизмати шумо қарор мегиранд. молу амволи шуморо бидуни шикасту рехт ва бо кафолат аз Россия ба Тоҷикистон бо нархҳои дастрас интиқол медиҳанд. ҳамзамон ширкати мазкур иқдом гирифтааст то ба онҳое ки маҳсулот барои масҷидҳои панҷвақтаи кишвар инчунин ба нафарони дорои имконияти ҷисмонияшон маҳдуд арӯбачаҳо мефиристанд ройгон оварда расонанд. шумо танҳо ба рақамҳои зерин занг занед. нақлиётҳои боркаши ширкати мазкур ҳамеша дар ҳолати омодабош қарор доранд. ба дӯстону наздикони худ низ истифодаи нақлиётҳои моро тавсия диҳед. пушаймон нахоҳед шуд.